салом ҳамсолон ва тамошобинони гиромӣ, барномаи ту барои ман азизи мавзӯи навбатиро зери унвони нерӯи барқ ва бехатарии ман манзури шумо мегардонад. қоидаҳои истифодабарии асбобҳои барқӣ. Якум, ба васлак таҷҳизоти зиёди барқиро васл накун. Ин метавонад боиси сарбории шабакаи барқ ба сабаби сар задани сӯхтор гардад. Дуюм, ҳангоми васл кардани таҷҳизоти барқӣ беҳавсалагӣ зоҳир насоз. вақте аз васлак ҷудо намудани таҷҳизоти барқӣ вилкаро бо эҳтиёт кашида бигир. Сеюм, диққат деҳ то дастони ту хушк бошад. Дар акси ҳол хавфи задани ҷараёни барқ имконпазир аст. Чорум, таҷҳизоти носоз ё сими корношоям метавонанд сабаби сар задани сӯхтор гарданд. агар ногаҳон худи таҷҳизот ё сими ҷараёни барқ оташ бигиранд, дар ҳеҷ сурат онро бо об хомӯш накун. нафари калонсолеро даъват намо. Панҷум, ба рақами 01 занг бизан. таҷҳизотро аз ҷараёни барқ хомӯш бисоз ва баъд болои оташ хок бипош, масалан аз гулдон. Шашум, агар ту бӯи пластикии сӯхта истодаро ҳис мекунӣ, таҷҳизоти барқӣ ё чароғро дарҳол хомӯш бикун. ҳафтум, ҳангоми аз хона баромадан, таҷҳизоти барқӣ ва маиширо хомӯш кунед. ҳаштум, агар таҷҳизоти барқӣ ва маишӣ хуб кор намекунанд, онҳоро истифода набаред. нуҳум, истифода бурдани васлакҳои носоз ва даст расондан ба сими луч манъ аст. барои моро дар барномаи ту барои ман азизи ҳамроҳӣ кардан ба шумо арзи сипос боён мекунем. агар ин мавзӯъ ба шумо писанд омада бошад, ба шумо онро муҳим арзёбӣ мекунед, шаҳр диҳед, лайк гузоред ва дар ютуб ба канали мо бипайвандед. хайр, то вохӯрии оянда.